аловдин абдуллоев аз зумраи шинохтатарин ва маъруфтарин чеҳраи саҳнаи тоҷик бо зарофату хаҷм, лутфи латиф дар байни мардум машҳур гардида буд. ӯ 15 майи соли 1965 дар шаҳри бохтар дар оилаи хизматчии давлатӣ ба дунё омадааст. падараш ҷаъфар абдуллоев хизматчии давлатӣ буда дар сохторҳои гуногун фаъолият намудааст. аловдин муассисаи таълимии рақами 6 шаҳри бохтар ба номи устод лоиқ шералиро хатм намудааст. вақте ки дар синфи якум таҳсил менамуд, ҳамарӯза баъд аз дарс ба хона омада гуфтаҳои омӯзгоронашро ба волидонаш қисса мекард. тақлидаш то ҷое табиӣ буд ки пайваста аз ӯ хоҳиш менамуданд ҳарфҳои омӯзгоронро такрор намояд. ҳангоми дар синфи якум таҳсил намудан, филмбардорони рӯз барои филми агар хоҳӣ хушбахт бошӣ ба шаҳри бохтар омада, аз миёни ҳамсабақонаш ӯро интихоб карданд. ҳамин тариқ аз давраи мактабхонӣ ба олами санъат ва синемо қадам ниҳод. дар давраи мактабхонӣ дар маҳфилҳо дар озмуни ғунчаҳои санъат иштирок намуда, ҳангоми баргузории консерту намоишҳо ӯ тақлидкорӣ менамуд. дар дил орзуи ҳунарпеша шуданро аз айёми кӯдакӣ мепарварид. дар баробари оне ки падараш ҷаъфар абдуллоев хизматчии давлатӣ буд, ба санъат меҳри беандоза дошт. сабаби асосии ба ин ҷода қадам ниҳодани аловдин абдуллоев падари соҳибфарҳангаш буд. дар оила онҳо ҳама аз аҳли ҳунаранд. асбобҳои мусиқии зиёде, доира, дутор, рубоб, таблакро волидонаш барои фарзандонашон харидорӣ намуда, ҳар шаб баъди шом як барномаи наверо дар муҳити хонавода созмон медоданд. яке менавохт, дигаре суруд мехонд, савумин бошад таҳти ин мусиқиҳои дилнишин ба ҷавлон омада мерақсид. аловдини хурдсол бошад, ҳамеша вазифаи ровигиро ба дӯш дошта, ҳамзамон тақлидкорӣ намуда ҳамаро хушҳол менамуд. орзуҳо ва шавқшур ба олами нопайдоканори ҳунар ӯро соли 1982 ба шӯъбаи актёрӣ, драма ва кинои донишкадаи санъат ва ҳунарҳои зебои ба номи устод Мирзо Турсунзода бурд. ҳунарманде ки бо таҷриба ва дониши андӯхтааш қаноат мекунад, ба қуллаи мурод намерасад, мегуфтанд устодонаш. гуфтаҳои пурҳикмати устодонро ин ҳунарманд истифода намуда бойгонии худро боз ҳам зиёд мекард. саҳначаҳои иҷронамудаи ин ҳунарманд аз омӯзиш, мушоҳида, латифаҳо ва рӯйдодҳои ҳамарӯзаи зиндагӣ тавлид мегардиданд. ин ҳунарманд ҳамчун фарзанди содиқи ватан адои хизмат намуда, ҳангоми дар сафи қувваҳои мусаллах хизмат намудан, ба хотири фароғати аскарбачаҳо тақлид менамуд. бо ҳаҷву мутоибаҳои хеш хотири онҳоро болида мегардонид. дар саҳна ҳунарманди нотакрор, соҳиб истеъдод, дорои малакаи баланди эҷодӣ, дар оила падари сахтгир ва меҳрубон буд. соҳиби 4 фарзанд буд ин ҳунарманд. аловдин абдуллоев дар якчанд филм ба монанди қиёми рӯз, братан, падари маҳтобӣ, барачаи хаёлии ман ва чандин дигар иҷрои нақш намудааст. ӯ ҳунарманде буд ки дар баробари саҳнаи кино ва театр нақш бозидан истеъдоди худовандӣ барояш имкон дод ки бо офаридани нақши занона миёни хурду бузург машҳур гардад. ин ҳунарманд моҳирона нақши занонро бозида, ба иззати нафси ин ҷинси латиф нарасида, онҳоро ситоиш мекард. наздикону пайвандонаш ҳунари ӯро қадр намуда ифтихор мекарданд. гоҳо барояш дар интихоби ороишоти занона, либос, ранги мӯй кӯмак мерасониданд. бо истифода аз технологияи муосир метавонист якбора нақши чанд занро иҷро намояд ки он ба ҳар як ҳунарманд муяссар намегардад. зиндагӣ пастию баландӣ, шебу фарозҳои зиёде дорад. ҳунарманд бояд мушоҳидакор бошад. аз ҳамаи имтиҳонҳои зиндагӣ панд гирифта, бойгонии хишро боз ҳам ғанӣ гардонида, онҳоро ба тарзи нав тахайюлоти эҷодӣ бахшида, пешкаши дӯстдорони ҳаҷву мутоиба гардонад. ин ҳунарманд гоҳе дар нақши кампири соҷида буду, гоҳе дар нақши холаи мошариф. дар ҳама ҳолат самимӣ ҳунарнамоӣ намуда, бо ҳаракатҳои банақшзебанда мақбули ҳамагон мегардид. намоишномаи лаку паки дар он ин ҳунарманд нақшофарӣ намудааст, аз ҷониби ҳаводоронаш баҳои баланд гирифтааст. вобаста ба талаби саҳнаҳо, аловдин абдуллоев гоҳи суғдист, гоҳи дигар бадахшонӣ, гоҳи дигар бошад ба лаҳҷаҳои халқияту миллатҳои гуногун ҳарф мезад ки хеле тамошобоб ва дилнишин буд. ба андешаи ин ҳунарманд таваҷҷӯҳу маҳбубият доштан миёни мардум беҳтарин мукофот барои ҳунарманд аст.
нақшҳои бозидаи ин ҳунарманд роҳи тайкардаи эҷодии ӯ бо чандин мукофот ва унвонҳо қадрдонӣ гардиданд. унвони ҳунарманди шоистаи тоҷикистон, ҳунарманди халқии тоҷикистон, соли 2011 соҳиби медали 20-солагии истиқлолияти ҷумҳуриро сазовор гардидааст. мукофотро барои ин ҳунарманди нотакрор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон супурданд. саддареғ ки марги нобаҳангом ин инсони наҷибу хоксор, заминию самимӣ, ҳунарманди мумтоз, ҳаҷвнигори шинохта, гули сари сабади маҳфилҳо, актёри муваффақи тоҷик, шаҳрванди фахрии шаҳри бохтар аловдин абдуллозодаро аз мо рабуд. реҳлати ӯ хандаро аз лабони дӯстдорони ҳунараш канда кард. ӯ дигар миёни мо нест, аммо хоксорӣ, фурӯтанӣ, ҳазлҳои намакинашу нақшҳои ҷолибаш, табассуми доимо дар лабонашу бо тақлидҳои самимияш ва ҳунари волою нотакрораш дар қалби ҳазорон ҳазор мардуми кишвар ва берун аз он абадӣ боқӣ хоҳад монд. сокинони вилояти хатлон аз марги нобаҳангоми ин марди ҳунар сахт андӯҳгин буда хотираи неки ин шахсияти маъруфи майдони ҳунарро ҷовидона зинда хоҳанд дошт. рӯҳу равонаш шоду ёдаш ба хайр бошад. Thank you.